ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳамватанон, ҳамшаҳрон. Мо дар радио мавҷҳои Америка, радиои Садои Самарқандиён имрӯз 26 август соли 2025 числе нотиғ гуфтем? имрӯз чандум число? Имрӯз дигар. Дӯстони азиз, бахшиш, мо дар радио мавҷҳои Америка, радиои Самарқандиён имрӯз 2 августи соли 2025 рӯзи шанбе мо дар студияи радиои AM 860 дар шаҳри Филаделфия, Амрико ва дар студио ман Далер Хамидов ва Сафар Али Ҳасан. Хушомадедтон, мо шуморо ёд кардем дӯстони азиз. Ассалому алайкум дӯстони азиз. Ассалому алайкум радиошунавандагони муҳтарам. Мана як ҳафта паси сар шуда хушбахтона ба Аллоҳ беҳадад шукр ки боз бо шумо рӯбарӯ шуда ҳамсӯҳбат шуда истодаем. Хуш омадед ба радиои Садои Самарқанд. ҳамшаҳрони азиз, мувофиқи талаби шумо чандин мо бо акаи Сафаралӣ ҳамин мусоҳибаҳо кардем дар радио. Мо бисёри ҳамшаҳрамо илтимос карданд ки Сафаралӣ акаем давом додан гиранд барандагии радиоба. Сабабаш ки нутқатон Сафаралӣ ака, фарҳангатон, донишатон ҳар якта ҳамин мавзӯя чуқур ва обдон медонистагитон ҳамин маъқул шуда омад. ҳамшаҳрои мо ба ҳамун мувофиқи ҳамун талаб, мана дӯстони азиз, ҳамшаҳрон, мана бо Сафаралӣ акаем яке аз барандаҳои радиои Садои Самарқанд. Ман хурсанд Далерҷон ки радиошунавандагон боварӣ кардем ба ман ҳаракат мекунам бори онҳоро ба бори онҳо соҳиб шудан. Ман бисёр хурсанд шудам аз ин суҳбат. дӯстони азиз, мо имрӯз камтар ҷомеаи самарқандиёни Америка ба будагӣ проблемаҳоро як мулоқот карда ҳамина суҳбат мекунем, гуфта ният кардем. Яке аз онҳо ин этикаи ҳаёти оилавии муосир дар Амрико. Муосир акун ин современный мегӯем. Современный оила ҳамуна шинухезаш, якдигариш кати муомилааш, оиладорӣ, ҳаёташон дар Амрико чӣ тавр шудагиш дар кор, ҳамин мавзӯъ ба суҳбат карданамон як мақсад кардем. ҳамшаҳрон, сабаби Сафаралӣ ака ҳамин суҳбат ҳамин ки моҳҳои охира дар Филаделфия чандин оилаҳо зӯроварӣ кайсен. Шавҳарашон занашон ба нисбатан зӯроварӣ карда, як зада дасту пояшона як маиб карда, рӯҳошона кабуд карда, бо худошон госпиталӣ ба бурдан дараҷаеш ба ҳамчунин зӯроварӣ кайсен. Нахот мон ҳамин фарҳанг, ҳуввияти мо, халқи мо ба ҳамзалин одат ҳастми ки шӯяш занаша ҳамин тавр задагеш дар кор ки вай балнисаба рафта оилаҳо ҷидо шуда рафсен. мутаассифона як чизе гуфтан дар кор ки ина аз ин пешам гуфтем, ҷавонони моҳон китоб намехонанд. Агар китоб мехонданд, медонистанд ки мо авлодони кӣ ҳастем. ҳатто Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ман мепурсанд ки ба кӣ нағзи кунам, гуфтам ба 3 бор ба модар мегӯям, баъд 4 бор ба падар мегӯям. зан ин кӣ? Зан ин модар. зан ин кӣ? зан ин хоҳар, бародари муҳонат занаш, духтари мо. чӣ тавр мо зани худро мезанем ки кадом вақте ки хоҳари мо нест, дар як ҷига ҷои як зани як кас аст. мутаассифона мана дар одобу ахлоқи тоҷикӣ бисёр бузургон пандҳои бисёр хуб гуфтанд. масалан Унсурулмаолӣ Кайковус, Абдураҳмони Ҷоми ва дигар Саъдии Широзӣ, бузургон дар бораи ҳурмат, иззати зан бисёр суханҳои хуб гуфтаанд. баъди тарафи кор ин аст ки моҳон на китоб мехонему, на тамом мусулмон ҳастем, на кофир гуфтаги барем, на ба ин тарафаш тоқат мекунем, на ин тарафаш. бояд ин ду зан ва шавҳар ин ҷуфти гов мегӯянд. араваи рӯзғорро ин ҳардуяшон баробар кашданишон дар кор. ин барои ҳамин ҳардуи роли зан дар ҷамъият як аст, баробар аст. мо
کدومی که زن خود رو میزنیم یا که زن خود رو مثلا بی حرمت میکنیم پیش نظر ما آوردن ما در کار که خواهر ما نیست، اینها مادر ما نیست. برای همین من میخواستم که به همین جهت های خصوصا در مسافری برداشتن باری مسافری وزبین است. با اینجا اومده اگر با زنهای خامه خور کنیم اگر این دو طرفه همین پیریگری به خودمون خور میشه. خدا با خور میشه. این مثلا اگر آداب نامه اگر همین یکمین کتابی ما میشد ما بسیار کارهای ناشایسته را نمیکردیم. طرفی گندگی مسئله در آن است که ما در یک جا اگر گپ زنیم اگر ما بابای ما فلان بودگی، بابای ما امام غزالی بودگی، الخوارزمی بودگی، بابای خامه بیرونی بودگی، اولغبیک بودگی گفته میگیم، اما کار میکردگی ما تمام بر ضد همون خو. اگر میدونستیم که ما کار و رفتاری بد این داغ انسان است این کارها رو نمیکردیم. برای همین شهرهای مسافری اومده یک اعتبار تیدگر طرف های مثلا امریکا گیهو نشون میداده طرف های نغز ما بجدا بسیار، اما افسوس که اعتبار داده باشه دگر دیگه ملت وکیلاش ما ناسا یاد دایسیم، حقارت های تاجیکی یاد دایسیم و دیگر گپ شده این واقع. همین گپ از درست گفته. سفرالکا در شبکه اینستاگرام و فیسبوک یک چندین ویدیو برآمد که اون همین خندیده افتخار کرده نشان دادیم که ما این مون آمریکایی مون ناسکشی یاد ناسکشی همین کاری میاد میدادیم یا حقارت تاجیکی یاد دادیم. همین باید ما یاد دیم. اولو درباره یک ناسکشی یک از این یک چند سال یک چیز خوانده بودم ده یک نمیدونم تاجیکستان با می دیگر جاها می مهمان ها میبیان همین درجه ناسکشی یک چی میگن واسه پان شده بوده است که استودنت های ناس نمیکشتگی نبوده است و طرف گندگیش همین که همون پیش اینستیتوت باگی اسفالت با تف میکردین یا که همون مرمرها تف میکردین. بعد مهمان ها میبیان یک نمیدونستگیش دیگه بسیارشون میدونن این چی باگیشه، میگن که این چی برای از شرمشون رهبران میگن که این یک خوش پرنده هست که همین پوری این همین خیل دیگر این حالت میدونسته که دیگه کس میگه که خیریت که شما یا مولاتون نمیپرید دست میگه اکل یکمش نوسکشی، سیگار کشی، سیگارت کشی یا که عرق خریدی فایده نیست. این غم انسان رو دور نمیکند، غم انسان رو کتاب دور میکند. من حاضر من مسئله ناسکشی به سوال تیار کرده بودم، شما از من پیشتر گفتم که من حاضر خودم کوچه با وقتی که ماشین رانندم با دیدم که همین چندین همین هموطنان ما درک شده یا که آینه پس کرده همین ناسشونه وجاهت که توف میکنن یا در میکشن و پشتنگی وقتی سویتافور ایستادن با آدما میبیند و یا یک شمالی سختتر باشد میپرد هم دیگر کس با و نوسی توف کرده گید. همین کدام یک فرهنگ کدام یک تعلیم و تربیه که همین خیلی ما امریکا به اومده ماشین که شده ناس توف کنیم. اکنون اولش ناسکشی سیگارت قیمت شد برای هم ناس کشتیم فتا پاشون سفید کرده نمیشون. اگر تگی مسئله بینه دیگر خودی همین ناسکشی کاری نادرست. یکمش با کیسه ضرر باشه دیگر دیمش با سلامتی ضرر است ناسکشی. سیمش همین قطر یک بدبختانه توف کردن این یک رسوا که دیم کسی دیگه ایستاده دلش بیجام شد. دلش بیجام شد. بولی وایبا ماهون نمایشکارانو میکشیم و نمایشکارانو توف میکنیم. از این کاری که اگه شرم نمیداریم. باید من پدران مادران هستن این ناسکشی اول از بازی سر میشد. مثلا یک جورش که ناسکش است دیم جورش میتیاد که اینا کش یک بینیم وای همین کته یاد گرفته موناد به این عادت بد به مبدل میشد. من از پدر و مادرها التماس میکردم که برای تربیت نسل نورس همه طرف اعتبار تیان وقتی که در سر دسترخوان میشینن در وقت خوراخوری
бояд дар ҳар як соҳа дар ҳар як мавзӯъ суҳбатҳои хушрӯ кунанд. Падармодарон мана гӯем ки одобҳои таомхӯрӣ. Одобҳои таомхӯрӣ чӣ? Бача гуфта пурсанд агар балки намедонад. Ҷудо гуфтариш мумкин ки таома бисмилло катек сар кардан. Не, фақат бисмилло не. ин одобҳои таомхӯрӣ як қатор қобусномаи инсулмоли кобус наисте ки қатор ҳолатҳо ҳаст ки якта таомхӯрӣ ва қариб як камаш ба як 10 саҳифа додагӣ. Якта таомхӯрӣ ва таомхӯрӣ чин? Таомхӯрӣ луқмаи калон нагаздан, оғоз набарда хӯрдан, шошӣ накарда хӯрдан, саросима нашуда хӯрдан. Ба ғайр аз ин таомхӯрия тарафи ваяш ҳамун луқметон ҳалол ми. ҳамун фарзандатона пули ҳалол ки ёфта пойсед ми. Инам одоби таомхӯрия медорад. Агар ки мо фарзандамоя пули ришва катек, пули дуздӣ катек, пули мисол ба як пора катек агар калон кунем, аз вай шахси мукаммал умедвор нашавем. Барои ҳамин мана хусусан тарбияи насли наврас дар Америка як кори вазинен аст. Барои чӣ? Падар корба, модар корба, фарзанд ихтиёри худаш катек. Агар худо нишон натиҳад ин фарзанд агар ба як гурӯҳҳои нобоб агар ҳамроҳ шавад, 100 вовайлома бекор. Бекор. Мана ҳамин Сафаралака бо ҳамун зӯроварии оила ба баргардем. Ман барои ҳамватанон як қонунқоидаи америкаие гуфтаниман ки агар шумо занатон ба кардагӣ ҳамлая ҳуқуқ ва тартибот органҳои Америка ҳисоб ёбад ки вай ҳамли шумо одди якак буд ва я дараҷааш эн паст 3 дараҷа шуд, ана ҳамун вақт баям 2 сола зиндон мешудааст. Одам ман намедонистем. $5000 штраф медодааст ҷарима барои ҳамлаи оддӣ. Агар ҳамлеша натиҷаи ҳамла ба занатон балница ба афтида монад, ягон ҷо шикаст шавад, ягон шаънияташ паст шавад, зарар бинад, агар унчоқ ба аз 1 сол то 20 сола зиндон мешудааст дар Амрика. Анамин зӯравории оила ва 25000 ҷарима медодааст. Ина ватандошои мо медонанд ми? Анамина мон барои донистан ҳозир ҳамина фаҳмонда донистем. Масалан шахсан ман намедонистам, медонистам ки ҷазо ҳаст, аммо ҷазо ҳамин қадар сахт будагиша намедонистем. Анамин қадар сахт. Анамин қадар сахт ки инҷаба мана шумо мисолҳои дуруст овардед ки тасаввур кунед ки шумо занатона назайсед, шумоя домодатон духтаратона ҳам хел зайсаст. Таги по карда. Духтари шумо таваллуд ёбонда ва я калон карда, хононда, пӯшонда, хӯронда, гул бар ин карда як каса оилааш бароварда додету вай таги по карда зад духтари шумоя. Мана аз анамин анамхелин анамун ҳамлеш агар оддӣ бошад, агар 2 сол мерафтааст. акнун далер ҷонитида зана нафақат қонунҳои сахт гуфта Америка не дар ҳама ҷо бояд занро назадан дар кор. Чунки ман нагуфтам ки модари мо, модари фарзандони мо. Барои ҳамин акнун бо як тарафи мушкилеш ин Америка ва ҳамин қатар ҷазоҳои сахт аст. Пеш аз ҳамин кора кардан як фикр кунед ки мумкин айб аз худи шумо гузаштагӣ. Шумо ягон марта занатона, фарзандатона, кӯдукотона аз даст дошта паркчаба буровардедми, ягон ҷоя тамошо карда овардедми, як ресторан ба рафта ҳамроҳ давраи оила ба нишастедми, чӣ коро кардед ки зани шумо, кӯдаки шумоям шумоя дӯст дорад, ки шумо 1 ҳафта, 2 ҳафта, 3 ҳафта нестед, омадед хона ба бо аламатоно бароварда ҳамин зану кӯдако мебинед. далер як чиза фикр кунед да, кадом касе ки овоз ба зӯр метиҳад, кадом касе ки қувваи дасташ ба зӯр метиҳад, вай қувваи фикраш нест, вай қувваи акнун гӯем майнеш нест. Агар мо агар дурусттар фикр кунем, агар чуқуртар фикр кунем, бояд мо Аллоҳ ба мо забон дода мондааст, ақл дода мондааст. Мо фарқи мо аз ҳайвонҳо ҳамин ки бояд бо забон ҳал кунем, бо муомила ҳал кунем мушкилотҳоро. Ин
қувваи даст ба додан ёки гулёва додан ин ҳалли масъала не. бо як ҳозир мавзӯи дуруст гуфтед. дӯстони азиз, агар муаммо доред ки барои муомила кардан, агар ба шумо кӯмаки психологӣ дар кор шавад, ягон ки проблема мобайни шумо, занатон, шавҳаратон, оила, кӯдако ҳал нашуисудагӣ бошад, мана марҳамат, дар ҷомеаи мо бисёр одамҳои обрӯнок, сохтмон ва ташкилотҳои чандин сол боза фаъолият мекардагӣ, мисол ҷамъияти ватан, анҷумани самарқандиёни амрико, ҷомеаи мусалмонии аср, чандин масҷидҳомо, инсонҳои обрӯноку ҳама маслиҳат карда роҳи тоғри нишон медиҳистагӣ. мана инчунин Сафарали Акем, мана ташкилоти моҳон омада муроҷиат кунед, мо дастгирӣ мекунем. албатта зана зада, таги по карда, оила вайрон карда не, роҳҳои тинҷешам дидагешба мана моҳон дастгирӣ ба тайёр ҳастем. ҳамин суҳбата ман рӯзи гузашта дар радиои Сарбон гӯш кардам. бисёр хурсанд шудам. раиси ҷамъият Озод ҳоҷи Солиев гуфтанд ки як оила ба мо муроҷиат кард, мо ҳамин оиларо боядеш ошти кунонда, сулҳ бастонда ҳозир ҳамин оила бисёр хуб зиндаӣ карда истодааст. гуфтанд ман аз гапи он кас бисёр хурсанд шудам, чунки роли ҷамъияти ватан маълум шуда истодааст. аз он ҷумла масалан анҷумани самарқандиёни Америка низ дигар ин хел ташкилотҳо бояд нигоҳ доштанаш дар кор ки оилаҳо бесабаб вайрон нашаванд. мо хай зану шӯя ядашката ҷудо шуд мегӯем, мо фарзандҳои оила кунем, фарзандҳои фикр кунем ки онҳо тақдири онҳо чӣ мешуд. барои ҳамин ман мехостам ки масалан касоне ки радиои масалан садои Самарқандро гӯш карда истоданд, мана ҳозир Далилҷон гуфтанд ки мана ҳамин хел ҷамъиятҳо ҳастанд, агар мушкилиҳо бошад марҳамат муроҷиат кунанд. мо то аз даст омадана ба ин оилаҳо ёрдам додан ба тайёр. Сафарлика бо як дусе проблемаҳои нав баромадагӣ мо ҳамина ҳамеша албатта дида гаштем, аз дастнама омадагӣ ёрию дастгирӣ расонсем, кӯмакамоя расонсем ҳамватаноба. лекин ман гуфтане ки ман ҳамшаҳрони азиз, бисёри проблемаҳои ҳал карданаш дар дасти худатон. аз рӯи қонунҳои Америка зиндагонӣ карда, як каса ҳаққаш ба хиёнат накарда, як каса пулаша надузда, як каса фиребгарӣ накарда зиндагонӣ кунад, агар коратон пешрав шуд. мана аз охирон проблемаҳои ҳамин дар ҷомеаимон пайдо шудагӣ, ин чандин ҳамватанони мо ҳозир ягон каса номбар намекунем, ин проблемаи бисёр калон. номери давлатии мошинро пинҳон карда гаштем. баъзеашон сақича часпонсем, баъзеашон стикер мегӯем наклейкакати номера рускайсем, баъзеашон ҳозир сал ақлноктар вариантҳоя бировардагӣ ки велосипедкати маҳкам кайсен номера. мақсад чӣ? аз ҳамон камера ба нафтад, тезия зиёд мекунандми, сурх ба гузашта мерӯнми, ёки роҳҳои пулнок ба пулаша надода гузашта мерӯнми, анамуна номера пинҳон карда камера ба нафтидан. лекин ҳамина мо чуқур санҷида дидем ки дар Америка ин чӣ тавр мешудааст. ягонта кадагӣ пинҳона коратон рус намешудааст. ва я ҳамеш назорати давлат будааст ки техникои ҳозира современӣ мегӯем, техникаҳо анамун рускадагӣ чизатонам аниқ карда метавонистааст. чӣ хелин ҷазош ҳаст ҳамина. Сафарлика мана ҳамватано мо мегӯем, агар номери давлати мошинашмон пинҳона карданӣ бошетон, аз роҳи пулнок бепул гузашта раветон, агар рӯзаш ба 3 марта 4 марта аз $100 то $1000 якум мартешба ҷарима мекардем. агар ҳамин такрор шаваду ин агар надониста кунед, агар мисол барг омада шамолкати часпида мондагӣ ё лой шудагӣ номер ё дигар сабабҳое ки аз шумо новобаста коркати ҳамин кор шудагӣ аз $100 то $1000, агар ҳамин пинҳонӣ короя қасдона кунед, агар
ва я ҷаримааш аз 3000 то 6000 ва я ҷаримааш 6 моҳ зиндон. баъзе одамои моон хаёл мекунанд ки моон аз инон дида ақламо баландтар, моон иноя ҳамхелен коро мекунем ки ино намефаҳмад дунё ба гуфта, лекин ино ҳамеша дида гаштааст. агар 6 моҳ зиндон шуда 6500 ҷарима додан ба пулатон бошад, агар бо як фикр ка бинетон меарзад $20 $30 ҳамҷа бускадан намеарзад ба фикра. баъзе роҳҳоя нархаш $2 $3 барои ҳамин $3 натиам гуфта, лекин акнун далерҷон якта чиз ҳаста. пеш аз як ман шумо ривоят гӯм. али разиаллоҳу анҳу масҷид бен биён. масҷид бен биёну аспа мебастаги ҷо нест. нигоҳ мекунанд ки як бача ҳамҷа гаштааст. мегӯянд ки бача инҷа биё, ҳамин аспа нигоҳ карда истод. мегӯяну масҷид ба намозхона медарон. намоза хонда мегӯянд ки анча дур кашол шуд. ҳаин ба ман 5 танга метиҳам мегӯянд. 5 танга метиҳам гуфта дилашон ба адил мегурзонанд. бӯрим ба мурон ки аспа зину лаҷомаш нест. аспа лучак чағзада гаштааст. аспа кашола карда хона гитам биёну мегӯянд ки сарашон мегӯянд ки ман 5 танга гиру рав а бозор аспа лаҷомашу зиначи харда биё гум кардам ман. мегӯянд сарашон рафта лаҷом аспа гирифтан биёд ки айни худашон. баъд мегӯянд ки эй Аллоҳ, ҳамин пула ҳалол карда гирифтаниш мумкин буд ку, лекин ҳамун бача ҳамин пула ҳаром карда гирифт. пули ҳалол ва ҳарома муқоисаш ҳамин ҷа. моҳон ҳамон аз камера русш карда дигар карда пулама зиёд кардими, ҳамин катек фарзандамоя пойданими, анами кате пойдани бо мегӯем ки фарзандамо гӯш намкунад гапомоя намгирад. гапатон луқмаи ҳалол ба ҳаминам медаро. ҳамин луқмаи ҳалол катек пойдан баҳракат курдон фарзандатона. камат яду ғама натият раҳмат. баъд аз ҳамонҳо одамҳои бузург пайдо мешунад дунё мебиёнад. мон ин хел када агар луқмаи ҳаром катек фарзандоя агар поем калон кунему аз онҳо як одамоно бузург меёд бошем, ин мон ҷав корда гандум гирифтани барин шудаги баринда. ҳамшаҳрон бо дута сета зудтар гуфта мегузарам проблемаҳои шӯстагия ки мана ҳозир бисёри ҳамватанони мон убер ба кор мекунанд сафаралака. ино ҳозир убер премер ҳаст ёки убер блек мегӯянд. аз аэропорт рафта ҳамин миҷозҳои қиммат медодагӣ заказои фармонҳоя мегиранд. ваяшон телефонашон ба ҳамна ҳозир одамои моҳон ҳамун гирифтаги заказа омаистаги клиент ба мегуфтанд ки ту ҳамун мерафтаги манзилат ба чанд пул доисӣ? мисол $150 гӯяд, агар ҳамина ҳозир приложение ба даромада бекор кун ордерата, ман ба $100 нақд пул ти агар ман бурда мемонам. гуфта чанд тиёшон мана ҳозир программашон маҳкам шуда ёки худашон даст ба афтида аз кор бекор монда ҳамзалин коро шӯйсааст. дӯстони азиз ҳамихелин короя накунем мон ҳамзалин. ман дигар фаҳмидам. ман анавай дордаш мегӯям ку авқота бурда медоги доставка мекаги ҳамонҳо авқоти бурда медоишона мехӯрдин. қадар барои пасдодам шуда ҳозир бо як поғона баландтар шудаги ино ки ҳамин ҷои фармон кардаги авқоташон ба мерафтену аз они худашона мегиранд ё нашбе истодаги фармони дигар каса мегифтен авқоташа. аз они худашона бурда медоден барои даст ба нафтидан, аз они дигар каса мехӯрден. анамзалин корҳо ма ин ҳозир автоаварияи сохта чандин уже мисолҳо буромадагӣ. ман фақат шумоон ба ҷазошу ҷаримеша мегӯям ҳамватанон, агар ки кадометон Америка ба сохта авария када пул кор мекунам мегӯетон, агар аз 1 сол то 20 сола зиндон мекардааст. агар шумоя даст ба дорад агар то 25000 ҷарима. худошона таги мошин ба партофсен, мошинашона таги трак ба зайсен. рафта ҳами хел ки ино хаёл кайс фикр кайсен ки мана пулои калон мегирем аз тарафи суғуртаю ҳаётамоя бо наги ҳамон луқми ҳалола зуртар зиндагонӣ мекунем. анамзилин ҷарима аст, ҳамин короя накунем. як мавзӯи муҳим сафаралака ман пеш аз ки вақтамо тамом нашуд ҳамина шумо ба пурсидагирам ки ҳозир бисёр ҳамватаномо пурсидагӣ баъзе ҳамхелин як бидъатҳо пайдо шудагӣ ки ҷомеаи моон ба баъзе маъракаҳо ба
фарзандаш набудагӣ заифоя ҳамина хабар накунетон мон духтарама тӯй кайсем инам бефарзанд шудагеш мумкин ё ки бо дигар хел бидатҳо ки мана ин мавлудӣ ин зодрӯзи муҳаммад пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллама тӯй бар ин ҷашн гирифтаанд сараш ба якта дута аз қуръон сураҳое мехонанду баъд аз вай хандаю харишу рақсу усул ба даромада мерӯем ҳамин чизо ба мон чӣ хел муносибат кардагемо дар кор нагуфта ҷим гардем агар ҳамин чиз давом додан мегирад ё гуфтагемо дар кор ме акнун мушрик гуфтаи гап аст мушрик ин оллоҳ ба шерик овардан оллоҳ ба шерик пайдо кардан ҳамаи ин корҳо ширк масалан дарахт балатта бастан иримҳои намешудагӣ ҳама ки ширк мана ҳозир баъзеҳо расме нишон дода мегарданд ки ман ин гӯспанда пашмаш ба оллоҳ гуфта ин навестагӣ гафҳои ширк себ ба навестагӣ моҳӣ ба навестагӣ ширк ҳамаш ин ширк аз ин эҳтиёт шудан дар кор ин надонистани чуқуртар надонистани дини ислом афсӯс ки вақтамо ниҳоят камонда истодааст агар вақтамо бисёртар мешуд ман дар бораи ин як бисёр ривоятҳо медонистам ва ям гуфта медонам афсӯс ки бояд сафаралака ҳамин мавзӯъ мо баргардему як рӯз алоҳида мана тайёрӣ дида фақат анамин ҷомеаи моомба ин чиз ҳаст ман ҳамин якта мана ҳамин ҳайратомӯз кайстагӣ чизаш ҳамин ки ҳамин чиз америкабаям мушуд мемегӯмда мон америка ба омдӣ ки инҷа 22 аср ҳозир техника технология худои меҳрибон ту ба ҳамхелин имкониятҳоя сохта дод ки ту мана ҳамин ҷаба ҳаққу ҳалол меҳнат кунӣ агар ҳаққу ҳалол маош гирифта падар модар зан бачаҳо оила хешу табора дастгирӣ карда метавонӣ мо ананзилин бидъатҳо ба бовар кардагиш ба онам ҳайрон мешуд албатта ҳамватанон бори дигар мо сафаралакема мана илтимос мекунем ҳамин мавзӯъ мо ба як гуфта метиҳанд ман аз тарафи худам мегӯям ҳозир шумоям мегӯед ҳамватанон ҳамшаҳрони азиз саломату сарбаланд бошедон мон имрӯз дар радиои AM 860 садои самарқанд дар шаҳри филаделфия америка саломат бошедон соғу саломат бошедон худо ҳофиз худо ҳофиз дӯстони азиз